الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الحليم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллоҳи бисёр меҳрубона, Аллоҳи бисёр бахшандара дуогӯ ҳастам, ки бемориҳомона шифои комил насиб гардон, гузаштагонмона раҳмату мағфират кун. Ва Аллоҳи меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки муродҳову матлубҳое ки бандагони ту доранд, бо фазлу карамат ҳосил бигардон. Мусофирҳомон Аллоҳи меҳрубон ҳар ҷо бошанд, дар паноҳи раҳмату исматат нигаҳшон бидор, ҳам корҳошонда барору баракат бите ва ҳам муҳаббати хута, тарси хута дар дилҳошон ҷой кун, тавфиқҳошона рафиқ гардон. Ва Аллоҳи меҳрубон мулки мора, ин диёри мора боз ҳам амну оромиша Аллоҳи меҳрубон ба ҳамешагӣ нигаҳ бидор, ки бисёр як неъмати хеле хеле баланде ҳаст. Ва ҷамъи он бандагоне ки барои беҳбуди ин сарзамин, барои беҳбуди ин миллат саъй мекунанд, талош мекунанд, хизмат мекунанд, Аллоҳ хайри дунё ва охират насибшон бигардон. Ва Аллоҳи меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки тавфиқҳои ҳамаи мора, майлҳои мора, хоҳишҳои мора ба сӯи динат зиёд бигардон. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин. Амин я раббал оламин. Бародарони азиз ва гиромӣ, чандин суолҳое ки дар пеши ман ҳаст, ман барои шумо мехоҳам ҷавоб гардонам. Саволи аввал барои ман гуфтанд, ки агар нафаре суратҳои порнографӣ ё видеоҳои порнографӣ, яъне фаҳшу фоҳишагӣ, агар тамошо кунад ё бо дасти худаш худша ҳаром кунад ё ҷунуб кунад, оё дар никоҳи инҳо ягон халалу залале ворид мешавад ё на? Бародарони хеле азизу гиромӣ, имрӯз агар аҳамият дода бошен, мардуми мо бештар аз бурида шидани никоҳаш метарсад ё аз талоқ шудани зан метарсад, лекин аз анҷоми гуноҳ наметарсад. Вақте мегӯй, бародари азиз, ин корро накун ки занат талоқ мешавад, ҳамун корро намекунад. Лекин вақте ки гӯӣ ки агар ин гуноҳ ба никоҳи ту коре надорад, лекин гуноҳ аст, гуноҳи калон аст, гуноҳи бузург аст, аз инаш парҳез намекунад. Бародарои азиз ва гиромӣ, як чиза дониста бошем, ки Аллоҳи меҳрубон фармуд: аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим, инна самъа валбасар валфуад куллу улаика кана анҳу масъул. Дар сураи муборакаи Исро Аллоҳи меҳрубон гуфт, ки фарзанди одам, дон ки чашме ки аз ту равшан мебинад, яъне кур нестӣ, чашме ки кушода аст, ин дунёи рӯшана мебинад, ин забоне ки бо ин мақсад ту суҳбат мекунӣ, хо ба падару модару фарзандакоту, яъне забон вақте бо забон суҳбат мекунӣ, як оромиш пайдо мекунӣ, як лаззат меёбӣ. Ё ин гӯшҳое ки шунаво ҳастанд, ё дастҳое ки, ё пойҳое ки инҳо ҳам дар ҳолати дурустанд. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: дон ки ҳар кадоми инҳо пеши Аллоҳи меҳрубон масъулияте доранд. Яъне инҳо бояд, чӣ гунае ки Шайх Саъдиро Аллоҳ раҳмат кунад мегуфт: ки забон омадад аз баҳри шукру сипос, ба ғайбат нагардонадаш ҳақшинос. Гузаргоҳи Қуръону панд асту гӯш, ба буҳтону ботил шунидан накӯш. Ҳазрат ҳар як узво баён мекунад: забон барои буҳтону ғайбат нест, гӯш барои ҳарфи беҳударо гӯш кардан нест. Бинед, ҳар як узв, чашм барои дидани ҳар як ҳарому ҳар як мақсад кори хатову гуноҳ нест. Модоми ҳар як узви мо масъул бошанд, бародарони азиз, инҳоро бояд ки мо дар вазифаҳои худшон кор барем, нагузорем ки алалхусус ин бародаре ки видеоҳои порнографӣ тамошо мекунад, аз нигоҳ кардани ӯ, бародари азиз, тасаввур кун ки дар ҳар дақиқаи ӯ ту 1000 гуноҳ мегирӣ, ҳар дақиқашда. Барои ту чӣ хайр меорад? Оё аз нигоҳ кардани мақсад як мавзеъҳои мисол нодуруст, як кори бисёр бигем ҳарому ҳариҷ, вақте ту нигоҳ мекунӣ ӯра, ту медонӣ ки ин ба ту чӣ қадар зиён дорад. Нигоҳ кардани ӯ дар ту рағбати зиноро пайдо мекунад. Нигоҳ кардани ӯ шаҳвати туро аз байн мебарад. Нигоҳ кардани ӯ нафси туро дигар ба одат мекунонад ва ту лаҷоми худата, бандагита дар дасти шайтон метиҳӣ. Як моҳ пас Рамазон оместай, дар вақтҳои бекорит дигар фақат порнографӣ тамошо мекунӣ ба умеде ки рӯзадор яку. Бар ҳамин, бародарони азиз ва гиромӣ, мо ҳадисҳои паямбари гиромӣ дорем ки ҳар як аъмоле ки мо дар дунё нишон мекунем, дастҳои мо, бубинед, замин, ҳамаи ино пеши Аллоҳи меҳрубон гувоҳӣ метиҳанд ки мо дар кадом рӯз, дар кадом соат чӣ кардем. Дар замонҳои паямбармон мега як нафари сиёҳпӯст, бародари азиз, хуб гӯш андозед, пеши паямбар омад, нав мусалмон шудагӣ. Мега омад аз пайғамбари гиромӣ пурсид ки ҳазрат, ман чанд сол дар ҷоҳилият будам, чанд сол мақсад Аллоҳ ва расули ӯ шумо Муҳаммади нозанина ҳамчу пайғамбар надонистам ва алҳол мусалмон шудам. Оё он хатоҳову лағжишҳоеро ки ман дар замони ҷоҳилият кардам назди Аллоҳ бахшида мешавад? Пайғамбар гуфтанд, ту замоне ки ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадур Расулуллоҳ гуфтӣ, ҳамаи он кардаҳои ту аз саҳифаҳои аъмолат ҳамаш нобуд шида. Баъд аз он мега хурсанд шид ки алҳамдулиллоҳи раббил оламин, мақсад ба имон овардану ислом овардану ҳамаи хатоҳом аз байн рафт, гуноҳом аз байн рафт. Яъне ман як бандаи хуби Аллоҳ ҳастам, зеро дар дафтари аъмолум ба ҷуз ибодат чизе надорам. Мега ай ҳазрат ташаккур гуфтану баромадан, мега рафтан. Баромадан дар берун чӣ фикре дар зеҳншон омаду гашт, мега омад боз. Пеш пайғамбар омадан. Гуфтан ҳазрат, як саволи дигар. Гуфтан пурсе. Гуфт ҳамон гуноҳҳоеро ки ман мекардам дар замонҳои бигем ҳамун бадбахтиву ҷоҳилим, аз онҳо Аллоҳи меҳрубон огаҳӣ дорад, медонад ки ман ҳамин гуноҳҳоро кардам. Пайғамбар гуфт ки Аллоҳи меҳрубон гуфтааст алам яълам бианна Аллоҳа яро, оё инҳо намедонанд ки ман инҳоро дидаистам? Вақте мега ин сухана гуфт, ҳамин одами нав мусалмон шудагӣ мегӯям хеле як оҳи сард кашиду бо ҳамин рост хеле ки бо ҳамин чеҳраш буд, бо ҳамин чеҳра мега рафт дар замин зад. Асҳоби пайғамбар мега дарав паҳлӯш гардондан, дидан ки аз тарса бародарои азиз ё аз хиҷолата ҷонаш биромада. Имрӯз ту намедонӣ ки замоне ки ту порнографиро тамошо дорӣ, Аллоҳи меҳрубонам туро нигаҳ дорад. Ай шарм намекунӣ. Як замон кинои ҳазрати Юсуф буд, фикр мекунам бисёртон дидем. Вақте Зулайхо хост бо Юсуф якҷоя шавад, дидем ки дарҳоро маҳкам кард, пардаҳоро кашид. Ҳатто Зулайхо он замон бутпараст буд, бутакш дар ҳамун пешакаш болои бигем ҳамун мизи корӣ шуда буд. Вақте ҳамаи ҷоро дид пӯшидай ва ҳамун бутера ки ҳамчун маъбуд, ҳамчун бигем худо ибодатш мекард, яла таъка бур дар болои ҳамун гузошт, маҳкам кард рӯша ки ҳамин худои ман ҳамин кори мара набинад. Бародари азиз ва гиромӣ, аз як санг, аз як чӯб бутпараст эҳтиёт мекунад. Ту як Аллоҳе ки мебинад, мешунавад, ту аз ин шармат намеяд. Ман агар чанде бар ин саволдиҳанда ҷавоб мегӯм, лекин ҳаматон донем бародарони азиз, хоҳарои азиз, бисёри бадбахтиҳотон дар зиндагӣ ай ҳисоби анамин видеоҳои фоҳишагиро нигоҳ карданай. Бисёри ҳамин мардҳое ки занҳоро маҷбур мекунанд, тарзи ҳамхобагиро аз ҳамин видеоҳо омӯхтаанд ки аксари зиндагиҳо вайрон шидесай аз дастаи анамин муомилаҳои заношавҳарӣ. Ҳама ҳамин бадбахтиҳо аз анамин видеоҳо ҳастанд. Интернет бародари азиз мегӯяд мисли ҳамин корча аст. Ҳамин корча бин паҳлӯи бадиам дорад, паҳлӯи хубиам дорад. Яъне бо корча мешавад ки як каса дар шикамаш мезанӣ, хунаш мерезад, лекин бо корча мешавад ки мо нонам майда кунем, себ майда кунем. Бубинен, ба корча бисёри корҳои нека анҷом дода мешавад. Барои ҳамин интернета айроҳои некаш истифода бар, мавъизаҳоро гӯш кун ва дигар мавзӯъҳое ки дар дохили интернет ҳастанд, онҳоро тамошо кун. Аз ин видеоҳое ки фаҳшу фоҳишагианд, бародари азиз, Шарт нест ки зани ту талоқ шава, баъд ту бас кунӣ тамошо кунира. Барои ин бародарои азиз ва гиромӣ, ина меган бадбахтии анамин видеоҳо. Тамошо кардани амин барои ту бисёр гуноҳи бузургай. Ҳамчунон бо дастам худта ҳаром кардан ин ҳам гуноҳи бузурганд. Вале бо ин амалҳои мо зани мо ту талоқ намешавад. Лекин агар талоқ ҳам гуноҳаш бузург бошад, гуноҳи инам бузургай. Худованд ҳам ҳар як нафари мо шуморо тавфиқ диҳад то аз ин бадбахтиҳо халосӣ ёбем. Саволи дигар. Як нафар гуфтааст, ман гуфтааст барои зиндониҳо гуфтааст продукта мехарам. Онҳо мақсад барои ман пуле метиҳанд ки нархи бозор аст, лекин ман рафта аз вагон аз сари замин арзонтар мегирам. Оё ҳамон боқии пуле ки дар ман мақсад мемонад, яъне чанд суме ки фоида кунад, оё ҳамон барои ман ҳалол аст? Ҳалолиш инай бародарои азиз ки шумо бо онҳо маслиҳат кунед ки ҳамин чиза шумо гӯен. Гӯен агар шумо нархи як картошка дар бозор 100 сум бошад, ман агар ҳамира хоҳ ҳаму бозорай, хоҳ ай дигар ҷой, агар дар 80 сум гирифта биёруму боқӣ ҳамира мақсад шумо гуфтем ки ман маош намегирам мақсадаи корум. Ман агар ҳаму боқие ки аз ҳамин пул мемонад, ҳамуро ман дар худам истифода барум, ана иҷозатай. Агар ҳаму зиндониҳо бигӯянд иҷозатай бира мақсад, уш кори ту. Яъне мо ҳам медонем ки бозорда 100 сумай, ҳамун 100 сумна мисол маблағат бутан, та агар 50 сум ки бигирӣ, бо маслиҳати ҳамун нафарҳое ки тура маблағ метаҳанд, пул метаҳанд, бо маслиҳати ҳамуно шавад, дурустай. Лекин вақте ту биёй арзон бигириву боқимондаи пула барои инҳо нагӯй, ин барои ту ҳалол нест. Ё агар рафти харидам карди омадӣ, бугӯй ки бародарои азиз, ман мақсад бозор нарафтум, ман камтар худмат заҳмат додум, роҳи дуртар мақсад сари замин рафтум, ман ҳамин борҳоро овардум, ин ҳамин мақсад 500 сумаш ҳаминҷа мондааст, ҳамира ман мақсад дар худам истифода барм ё не? Агар ҳамун хо зиндонӣ бошад, хо касе бошад, тура иҷозат доду рухсат дод, ӯ пул баъд барои ту ҳалол мешавад. Яъне огоҳ карданат лозим ай бародар азиз. Бояд ки онҳо бидонанд, ҳеҷ чиза бояд пинҳон накунӣ. Ё агар маблағи пулам ки нагӯй, пештарак маслиҳат ҳамин хел кун ки ман агар арзонтар ёфтум, хилас ҳамун чанде ки дар дасти ман меовум мегирам, лекин ман ҳамун килову ҳамун чизе гуфтагитона биёрум, шумо мебахшед нура? Бигӯянд мебахшем, ин инҷода барои ту ҳалол мешавад.